ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номерои имо ба сайти мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро подлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якам квартираи фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар мардум гуфтага ҳастад соҳибшон лаби роҳи Калонда. Духонага квартира ҳастад дар 4 ошона қарор дорад. Доми панелни 4 ошона ҳастад ки 45 квадрати метри обсве дорад. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, кухни, баня, балкон дорад. Ремонти хона беҳтарин, ҳамаи шароитош муайян аст. Дар пеши хона мегӯяд мактаби калон, садик, ҳамаш дар наздикиш ҳастад. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо муомила дорад. бардори азиз, бинед ки агар ба шумо ки мувофиқ бошад квартира райони Сино, духонага квартира 4 ошона, 45 квадрати метр. бо савдо ҳам мекунем. мегӯяд кадоме ки конкретна мехарад биёд квартира аз пеш бинад. савдо ҳам дорад. 330 000 сомонӣ. марҳамат тамос гирен, бештар маълумотро аз соҳибшон гирен. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи сомон гуфтага ҳастад, деҳаи Боғистон. замин 9 сотиқ замин дорад ки 1-2 дар хона бо духтага ҳастад ки хонаам қатъишон ҳисоб мехӯрад. бо чанд намуд мега дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. мега қатъи агаротош об свет дорад. гирди замин хай аст. дар инҷа одамо зиндагӣ дорад. мегӯяд 100% ҷои мувофиқ ва тайёр аст. дар хонаш бидоред ки зиндагӣ мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. бародарони азиз, бо савдо ҳам дорад. нагуфтям чанд дар хона, не ки аз 2 дар хона зиёдтар ҳастад. яъне ки бо дарахт барахт ҳамаш қоидавӣ деҳаи сомон шаҳри Ҳисор. ба кадоме то ки мувофиқ бошад марҳамат тамос гирен, бештар маълумотро аз соҳибашон гирен. аз шумо илтимос ки лайк монем ва навора дар ватсапитон подлиста кунем. квартираи фурӯшӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар гардиши корвон гуфтагӣ ҳастад бародарон. якхонага квартира ҳастад ки дар 2 ошона қарор дорад. доми 4 ошона дом ҳастад ки 2 ошона қарор дорад. 36 квадрати метри обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки бо тамоми чизи чораш бародарон азиз ки ҳамаи таҷҳизотш ҳастад. хоб, ванна, кухни, баня, трезаҳои пластикӣ, ремонти замонавӣ, яъне ки шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, гардиши бозори корвон мегӯяд соҳибшон ҷои созад. бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо ҳам дорад ки хона ҳамаи шароитош муҳайё ҳастад. балки кадоми шумо агар ки ҷош ки фаҳмо набошад, марҳамат метавонед ки бо тамос гирифта бештар маълумотро гирен. шумо агар ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки мошин, замини холӣ дошта бошад, барои реклама кардан, марҳамат сурат ва маълумотро рой кунен, эълонда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад бародарон. хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафҳои Ленинский район, дар участкаи Маҳмадшоҳи Поён гуфтага ҳастад соҳибшон. дар участкаи Маҳмадшоҳи Поён ҳамин хел маълумот ҳастад. ҳай кадоме ки аям территория ҳастад худош медонад. 5 сотиқ замин аст бародарон. 2 дар хона андохтага ҳастад. қатъи як калидор, баня, кухни дорад. пеши хона кат мега чанд намуд транспорт мегзарад. мега мактаб, садик, мағоза дар наздикиш ҳастад. хона бародарон хай чӣ гум пад абой тайёр аст. мисол камтар ранг бор ҳамин хел корош мондаги аст. хитон ба дили хитон бо када мегирем. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ. боз савдо ва муомила ҳам дорад ки хона фақат ранг бор ҳамин хел корош мондаги аст. марҳамат хай бо занг занед, бештар маълумот шагиред. 255 000 сомонӣ нархшай савдо ҳам дорад. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад бародарон, қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе, дар райони Гипразен гуфтага ҳастад, вайни Гарадок. ҳамин хел маълумот ҳастад бародарон.
як хонага квартира аст ки нехи ду хонагаш кадагиан даҳум ошина дар қарор дорад, доми 11 ошина дар даҳумаш қарор дорад. 53 квадрати метр обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, баня, трезои пластики ҳамаш қоидавӣ, хона пад абой тайёр аст, монтаж ҳамаи корш кадаги аст, ванна панамаш қоидавӣ уже меша ки зиндагӣ кунем, хайва усуса бо бахтон ранг ва абой часпонда мегирем. бо нархи 275 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегӯяд муомила савдо ҳам дорад, бояд лифтам бардори азиз бояд дошта бошад, не ки дорад 100% бухтон аних қадам мегиред. 275 сомонӣ савдо ҳам дорад, уже дом тайёр мега ҳама зиндагӣ кардесиян. ба кадоми то ки маъқул аст ки ҷойше ки нафаҳмида бошед, маълумот тамос гирен, бештар маълумота бо фаҳмида мегирен. аз шумо хоҳиш ки лайк ҳамонем ва навори моро падилса кунем. Хонахои Фуруши заминӣ аст бародаро, хонаи назди ҳавлигӣ ду ошуна аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар Чимтепа гуфтагӣ аст. соҳибшане ки Чимтепа аз Даврӯзаи Чимтепа камтар дарунтар аст, бухту ани қадам мегирен, яъне гиперазем дохил мешавад бародаро. обши 3 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки гирди хона пол ниҳод маҳкам, дарахтони нав ниҳол, даврӯзаи нав, ремонти хона мегӯяд хуб аст, бухахтон аних қадам мегӯяд, дуруни хонада об свет дорад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ бародарон, бо савдо дорад ки хона ду ошунаи 5 дар хона аст ки кухни баня дорад ва ҷои падвалам дорад, ду ошуна хона аст. маълумотош хело кам равон кадаги, хело кам мондаги астанд бародарон, худон тамос гирифта мегирем, боз як бор дига аниқ мекунем. фақат агар бозам такрор шава узри зиёд лайка монем, яъне ки дариқ надорем, то охираш тамошо кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон, рӯпарӯи посолствои Америка США гуфтагӣ аст. соҳибшон духонага квартира аст бародарон, дар 9 ошина қарор дорад, 52 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термиз, кухни гарнитур, дута лифт ҳамаш ҳаста мега соҳибшон, яъне ки хона евраремон кадаги аст, духонага кадаги мега соҳибшон, техпас дорад, дута лифт дорад мегӯяд, партияни кор мекунад, обсветчам ҳаста, рӯпарӯи посолствои США яъне ки Америка. хоб ба кадоми то ки дӯстони азиз маъқул бошад, фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, савдо ҳам дорад. қимат аст, арзон аст, иша худтон хулоса барои соҳибш мегӯяд ки ҷои беҳтарин хона мегӯяд ремонт кадаги аст, ҳамаи шароитош муҳайё аст. маърамат хай бо тамос гирен, арзон када метиҳем мега соҳибшон. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар кӯчаи Уртавуз гуфтагӣ аст, яъне ки қишлоқи Уртавуз ё ки деҳа мешавад, кадометон ки чӣ хеле қабул кунен. аз роҳи калон мега 300 метр мега дарон медуроӣ. 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст, хона коробка, кухни баня дорад. хонакои бара гирдаш уже девор гирифта маҳкам кардагӣ аст, бо нархи арзон мефурӯшад мега 100 000 сомонӣ бародарон. шаҳри Ҳисор, Уртавуз, ай роҳи калон 300 метр дарон, хона коробка аст. 100 000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. дӯстоне ки буданд ки аз территорияи шаҳри Ҳисор ҳамин Уртавуз ҳамин хеле хонаҳои арзон суроғ мекарданд, ина ба шумо вариантҳои хуб аст ки ин хонаро коробка ҳам бошад, медонем камтар дига хай сохтмонша истифода мебарем, хона тайёр мешавад. маърамат тамос кунем, боз муомила дорад. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қорғонтепа, пушти кохи лоҳутӣ гуфтагӣ аст, соҳибшон пеши мактаби 9 қарор дорад. сехонага квартира аст бародарон, дар сеюм ошина қарор дорад, 57 квадрати метр ки обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни гарнитур, баня, термиз ҳамаш ҳаст бародарон. доми кирпич мега, яъне ки кӯчаи Кайҳонавардон, доми 20 мега. хай бо намедонам бо маълумоти пурраша мегирем, муки ягон шам агар ки ягон хато мо гуфта бошем, бо худтон ани қадам мегирем. доми 4 ошина аст, дар сеюм ошинаш и квартира қарор дар сехонага квартира. бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо муомила мекунем мега, кадоме ки мехарад ремонти хона беҳтарин барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёр аст. маърамат рақамошо мондаги аст, тамос гирем, бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, ба шумо чӣ хонае ки лозим аст дар комментари нависед, чӣ хел хона, квартира, замин. мо албатта агар пешниҳод шуд ки мо ёфтем, гуфтагитон албатта баҳри шумо омода карда мепартоем.
خانه فروشی نزدیک حوالگی است برادران قرار دارد در ناحیه فرخور نگفتیم که جوش فقط ناحیه فرخور گفته است در تریتوری رایون شهر 6 سوتیق زمین برادران 3 در خانه کردگی است که کوخونی بانی درون شده است خانه با گشتی پخته کرده اومده است گیدش محکم ابسوی دارد خانه نیم ساخته است با قطعش نمیدونم چند هزار دیگه با گشت هم داره یعنی که قطعشون با حساب میکنم برای دالشی ساختمان کردن پروژه نو است کوخونی بانیامش درست است 3 در خانه با نرخ 200,000 سومانی فروخته میشد با سودا هم دارد میگه صاحبشون سروشنا سوم در کولا میگه همین قکدیان دیگه‌ش نکدیان خانه مستحکم گشتی پخته کردی فونده میشم یعنی که مستحکم ریختگی است با کدام برادرانی که از تریتوری فرخور همین خانه لازم است مرامت نیم ساخت میتونید که تماس گرفته بیشتر معلومات بگیرید شما اگر خالی خانه‌های فروشی زمین کوارتیر ماشین تکنیک مغازه چیزی که داشته باشید مرامت صورت و معلومات رو بکنید ما در ویدیو آینده فروش رکلام میمونیم کوارتیر فروشی نوبتی است برادران این هم قرار دارد در شهر باختر شهر قرغونتفا دوستان عزیز که یعنی که در شبچراغ قرار دارد улица Кучаш Держиновский گفته است Держинский خب دو خانه کوارتیر است برادران در پنجم اوشنا قرار دارد دومی نوسترویک است که уже ремонт زمانوی کرده است 49 کвадрат متر برادران دو خانه کوارتیر پنجم اوشنا 49 کвадрат متر обсве دارد آشخانه حاجتخانه حمام کوخونی بانیا دارد دوستان است که در نزدیکش مکتب مغازه روی کلان همش خیلی نزدیک است با کدام شما از تریتوری شبچراغ یعنی شهر قرغون نزدیکی سامونی می شود میخرید مرامت تماس گیرید بیشتر معلومات گیرید 230,000 سومانی نقش سودا هم دارد بو میگه در نزدیک کوارتیر نوسترویکا دومای ремонтش نو کرده است مرامت از شما خواهید دارم که بهوده زنگ نزن فقط کم کرید نه آدمانی خریدار باشن باز معامله میکنه میگه مرامت زنگ زنید خانه فروشی نزدیک حوالگی است برادران قرار دارد در شهر دوشانبه در محله چیمتپا گفتگی است بعدی موستی کاروان 3 سوتیق زمین است برادران 5 در خانه انداختگی است که یک تا کلیدار بانی کوخنی обсвет دارد 5 در خانه دو اوشنا است 110 کвадрат متر میگه درونی همین خانه ها گردش پول خود محکم روی حوالی استیاش کردگی است خانه میگه تماش 100% بیشتر معلومات پرش از صاحب شما میگیره 3 سوتیق زمین 5 در خانه دوشنبه بعد پستی کاروان برادران با نرخ 370,000 سومانی فروخته میشد معامله سودا هم میکنه میگه سروشنا سوم در کوره 370,000 سومانی سوداش در نزدیک خانه با کدام ترمی خانه که دو اوشنا معقول است مرامت تماس گیرید بیشتر معلومات با شما میفهمونم شما اگر هم خالی خانه‌های فروشی زمینی یا که کوارتیر زمینی خالی یا که اگه ماشین تکنیک مغازه گو مول چیزی که داشته باشن برادران میتونید که صورتاش قطعی معلومات پورش در نمره ایمو واتساپ روی کنین ما این رکلام اعلام میگذاریم این بود 12 خانه فروشی تا ویدیو آینده